ду паҳлавони номовари тоҷик дар охирин рӯзи рақобатҳои гранд-слами Анталия Тоҷикистонро ба таври арзанда намояндагӣ карданд. Комроншоҳи Устопирён ва Темур Раҳимов имкони барои медали биринҷӣ мубориза бурданро пайдо карданд. дар рӯзи сеюми рақобатҳои ҷудои гранд-слеми Анталия Комроншоҳи Устопирён дар аввалин нерӯсанҷиаш бо Адам Борчашвили ба майдон баромада ду варзишгар дар вақти асосӣ талошҳояшон самар надоду ҳарду ҷонибам соҳиби дутои танбеҳ шуданд. Ҳамин тавр вақти иловагӣ ва ё ҳамон имтиёзи тиллоӣ таъин шуда, ҳамчунон паҳлавони тоҷик фаъолтар буду дар ниҳоят довари майдон бо додани танбеҳи сеюм ба варзишгари кишвари Австрия Комроншоҳро ғолиб донисту ҷудокори тоҷик ба даври дуюми рақобат баромад. дар нерӯсанҷии дуюмаш Устопирён бо Александр Сидорик аз кишвари Беларус қувва озмуд ки ҳарифаш ғолиб ва ҷоизадори мусобиқаҳои кушоди Аврупо ва ҷоми Аврупоид ба ҷудо будааст. ҷудокорон тамоми вақти асосии мусобиқаро пушти сар гузошта Комроншоҳ соҳиби як огоҳӣ ва Сидорик соҳиби ду огоҳӣ шуда дар сонияҳои охири нерӯсанҷӣ паҳлавони тоҷик тавонист дар як зидди усул соҳиби имтиёзи вазаре шуда бо нигоҳ доштани ҳариф дар ҳолати осаикомӣ ниҳоятан бо имтиёзи ипон ҷудокори Беларусро мағлуб намуд. дар даври сеюми рақобатҳояш Комроншоҳи Устопирён бо Мартин Бездек аз кишвари Чехия даст ба гиребон шуд. нерӯсанҷии Комроншоҳ бо ин варзишгари ҷавони Чехия ки дар гузашта дастовардҳои хуб дар рақобатҳои аврупоӣ миёни наврасон ва ҷавонон доштааст, то ба охир анҷом нашуд, зеро пас аз гузашти 2.5 дақиқа аз вақти нерӯсанҷӣ паҳлавони тоҷик тавонист тахтаи пушти Мартин Бездекро ба замин зада бо имтиёзи ипон ба даври чорякниҳоии мусобиқа барояд. дар даври чорякниҳоӣ рақиби паҳлавони тоҷик Кочман Ли аз Исроил буд ки дар даври сеюми гранд-слеми Тбилиси роҳи Комроншоҳро барои касби ҷоиза баста буд. он замон кор то ба имтиёзи тиллоӣ кашида шуда буд, аммо дар ин нерӯсанҷӣ Комроншоҳ фаъолтар буда тавонист интиқомашро аз ҳарифи пурзур бигирад, зеро довари майдон дар се маврид ба ҳарифи ӯ огоҳӣ дода ғолибиятро насиби паҳлавони тоҷик донисту Комроншоҳ ба даври нимниҳоии гранд-слеми Анталия баромад. дар нерӯсанҷии нимниҳоӣ Комроншоҳ бо Маркус Ньюман аз кишвари Шветсия ки чанд рӯз қабл дар гранд-слеми Тбилиси ғолиб гардида буд рақобат намуд. то дақиқаи охири нерӯсанҷӣ Комроншоҳ ду ва Маркус як огоҳӣ гирифта дар ҳамон дақиқаҳои охир ниҳоятан Ньюман Маркус паҳлавони тоҷикро дар ҳолати осаикомӣ нигоҳ дошта Комроншоҳро аз рақобат барои нишони тилло маҳрум кард. ҳамин тавр Комроншоҳи Устопирён барои нишони биринҷии мусобиқа бо варзишгари кишвари Чехия Давид Кламмерт нерӯ меозмояд. дар ин рӯзи рақобатҳо ҳамчунин ҷудокори сангинвазни тоҷик Темур Раҳимов дар вазни ба изофаи 100 килограмм ҳамдари майдони рақобат шуд. ӯ дар даври аввал озод буда дар даври дуюм бо Энней Маринич аз кишвари Словения рақобат намуд. то дақиқаҳои дуюми нерӯсанҷӣ ду ҷониб яктои огоҳӣ доштанд, аммо дар ниҳоят Темур усули Учиматаро бисёр зебо ва то ба охир анҷом доду бо касби имтиёзи ипон ба даври чорякниҳоии гранд-слеми Анталия баромад. дар даври чорякниҳоӣ Темур бо Хирасава Ҳисайёши аз ҷопон рақобат намуд. ҳарифи ӯ ки соҳиби ин риштаи варзишӣ маҳсуб мешавад, ноибқаҳрамони олимпӣ ва соҳиби нишонҳои тилло, нуқра ва биринҷии чемпионатҳои ҷаҳон будааст. муқобилияти шадид нишон доду дар вақти асосии нерӯсанҷӣ Темур фаъолтар буд ва рақиби ҷопонияш ба хотири камфаъолӣ соҳиби ду огоҳӣ гардида буд, аммо ду ҷониб натавонистанд ғолибро дар вақти асосӣ муайян кунанд. дар замони иловагии таъин шуда барои имтиёзи тиллоӣ пас аз гузашти 1 дақиқа Ҳарасава Ҳисайёши соҳиби вазари ва рохати даври нимниҳоӣ гардид. дар нерӯсанҷӣ тасаллобахш Темур Раҳимов бо паҳлавони Узбекистон Алишер Юсупов қувва озмуд. ин ҳарифаш низ бо таҷриба ва дар гузашта соҳиби ҷоизаҳои Гранд-слем, Гран-при ва чемпионати Осиё миёни ҷавонон буда муқобилияти шадид ба варзишгари тоҷик нишон медод. Темур Раҳимов дар чанд мавқеят талош кард ҳарифро дар ҳолати осаикомӣ нигоҳ дорад ва ё ҳарифро боғӣ намояд. ва ҳамин тавр талошҳояш самар оварда дар 15 сония монда ба анҷоми нерӯсанҷӣ бо усули буғӣ кардан ҳарифро водор ба таслим шудан намуду барои касби зинаи сеюми ифтихорӣ бояд бо Лукас Крпалек зурозмоӣ намояд.